Ассалом, ребятушечки. Дили мо лула кабоб кашид. Биромадем лавашхарӣ, ҳамсоямона дидем, мороженикошон дар даст сайдаидугӣ омадиянд. Ребятушечки, соатои 12-и шав Пятёрочка омадем барои лавашхарӣ. Оу, иҷода мода каси дар ҳуй кадай. Бояд таки ҷои лавашҳоро биёвем. Так, бояд ҳамиҷода боша, ба фикрам. Хоп, ана ёфтем. Иҷода мо самостоятельно до касса пробивать мекунем, ки сум шабатем. Бо шумо фикр накунед, ки иҷода мода ҳама чи бепулай. Иманда кор кадеста. И боша огороди пешхонамон. Эй вой, ба ҷое ки шашлика нишон битам, огорода нишон додистам. Хай, ҳеҷ гап не, ҳоли ҳамаша нишон метем. Ана шашликнимон сар шид. Инҷода мо як тика фарша мегирем, ки дастих бизанем. Камакак мезанем ша, ба дастих мешинонем. Иқа мечаспонем, ба рӯиш мекунем. Ана шашликои мо қариб тайёр. Ҳоли бестиқа рекламаш кунем, ба мепазем ша. И электромангали мо дар розетка гиронаш мекунӣ, иқа об мерезониша, гиронаш мекунӣ, баъд тамом, шашликоро мемонӣ. Инам якта якта мемонем. И сокоше бнечке мечаканд. Пиёза мепартои, хеле свежа меша. Камакак зелень, намак, уксус ва ҳамашал дараш мекунӣ. Анҳа, шашликои морам қариб тайёр. Лаваш харидагимонро тайёр мекунем, виза мекунем барои шашлик. Шашлико тайёр. Шашликоро аз сих мегирем, дар бош пиёз мечушем, вуаля! Ребятушечки, марҳамат.